генерал Ҷозеф Вотел аз Тоҷикистон ба гурӯҳи Толибон паём дод ки музокироти сулҳро бипазиранд. паёми ман ба Толибон ин аст ки ҳеҷ гоҳ пирӯз намешаванд. ин фармондеҳи ситоди марказии нирӯҳои ҳарбии амрико шоми 10 май ба Тоҷикистон омад. дар назар аст бо Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳури кишвар масоили амниятии минтақаро баррасӣ кунанд. пеш аз мулоқот бо президенти Тоҷикистон генерал Вотел дар бораи нигарониҳои Тоҷикистон дар заминаи таҷаммӯи то 7000 ҷангҷӯи Толибон дар марзи шимолии Афғонистон гуфт талош доранд шумори ҷангҷӯёнро дар нуқтаҳои мазкури марзӣ дақиқ кунанд. эътилофи байналмилалӣ бо раҳбарии амрико ба хотири расонидани фишори низомӣ, иҷтимоӣ ва дипломатӣ ташкил шудааст то онҳоро водор кунад ки сари мизи гуфтушунид нишинанд. онҳо бояд пешниҳоди бисёр саховатмандонаи президенти Афғонистон Ашраф Ғаниро барои барпо кардани музокироти сулҳ бипазиранд. мо фишороварӣ болои онҳоро идома медиҳем. Толибон нақши бесуботкунандаро на танҳо дар шимоли кишвар, балки дар манотиқи дигари Афғонистон ҳам идома медиҳанд ва мо фишорро болои онҳо идома медиҳем то ки сари мизи гуфтушунид нишинанд. генерали амрикоӣ дар идома бо ҳамкориҳои амрикову Тоҷикистон дар бахши мубориза бо терроризм ва қочоқи маводи мухаддир ишора кард. ҳафтаи гузашта дар Тоҷикистон конфронси зидди терроризм баргузор шуд ва ин нишаст нақши калидии душанберо ба намоиш гузошт ки дигар кишварҳоро барои баррасии ин мушкил даъват кард. мо аз ин талошҳо пуштибонӣ мекунем. Тоҷикистон дар амри муқобила бо таҳдидҳои терроризм метавонад корҳои зиёде анҷом диҳад. идомаи ҳамкориҳо бо ҳукумати Афғонистон ва таъмини муштараки амнияти марзҳои ин ду кишвар фавқулода муҳим аст. ҷозеф Вотел дахолат ва пешгирӣ аз қочоқи маводи мухаддирро ки барои фаъол нигоҳ доштани мошини ҷангии Толибон мусоидат мекунад муҳим донист. ин чиз на танҳо барои худи Тоҷикистон, балки барои ҳама кишварҳои дигар дар минтақа ҳам хеле муҳим аст. маводи мухаддир аз қаламрави марзҳои кишварҳое ба мисли Эрону Покистон ва давлатҳои дигар гузашта бахши даромади Толибонро ташкил мекунад. ҷангҷӯён аз кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла аз Осиёи марказӣ ҳам бо истифода аз марзҳои ҳассос аз Ироқу Сурия ба Афғонистон омадаанд. Тоҷикистон бояд тамаркузашро барои назорати марзҳояш идома диҳад ва нагузорад ки онҳо барои ҳаракат дар миёни манотиқи ҷангӣ имкон дошта бошанд. ин масоили калидӣ аст ки мо бо Тоҷикистон сари онҳо кор мекунем. сафари генерал Ҷозеф Вотел 12 май хотима меёбад.